با مقصد تامین بخطری حرکت در راههای автомобилгарди қаламрави вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ва маркази маъмурии он шаҳри хорух бо супориши роҳбарияти ситоди байнидоравии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини амният дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон барои пешгирии рух додани садамаҳои роҳу нақлиёт, тамбашавии нақлиёт дар маркази шаҳр, ҳаракати мунтазами нақлиёт, нигоҳдории роҳҳои автомобилгард ва назорату танзими ҳаракат дар нақлиёт, гурӯҳи корӣ аз ҳисоби масъулини шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, раёсати хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар нақлиёт, муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард дар вилоят таъсис дода шуда, роҳи сатҳи байналмилалии автомобилгарди маркази шаҳри хорух ва ҳудуди онро мавриди санҷишу назорат қарор доданд. зимни санҷиш аз ҷониби гурӯҳи корӣ муайян карда шуд ки айни ҳол дар хиёбони марказӣ ба номи Шириншоҳ Шоҳтемури шаҳри хорух аз ҷониби ширкатҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тиҷорат 16 ва ширкати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мадад барои аз нав барқароркунии қубурҳои обтаъминкунии оби ошомиданӣ ва қубурҳои хатти обу ташноб ҳамарӯза барои таъмини сокинони маркази шаҳри хорух кору фаъолият намуда истоданд. ширкатҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тиҷорат 16 дар масоҳати 1234 метр барқароркунии қубурҳои оби тоза ва ширкати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мадад дар масофаи 585 метр хатти обу ташнобро бояд дар хиёбони марказӣ дар муҳлати муайян ба истифода диҳанд. аммо новобаста аз фаъолияти ҷамъиятҳои номбурда гурӯҳи корӣ камбудиҳои ҷойдоштаро ба қайд гирифтанд. айни ҳол мутобиқи нақша яъне барномае аз нав барпокунии оби нӯшокии шаҳри хорух қариби нимо зиёд мо корро сар кардем. аз мавзеи Шишордев то мавзеи Паринин ғасли намудани қубурҳои оби нӯшокӣ дар қитъашон 200 миллиметр бо теъдоди калосо яъне ки то 30 адад васли кунем дар ҳамин муҳлати ҷудо карда ба ширкати мо. мутаассифона баъзе монеаҳо аз пеш омаданд, яъне ки бисёр ба мушкилиҳои зиёд мо дучор шудем. яъне ки монеаҳо амин ҳастанд ки сангҳои калонҳаҷм ҳатто ҳастанд ки то 25 то ҳастанд, 20 тонн, аз 5 то сар карда то 25 тонн. ин мушкилотҳои зиёд монеъ дорем мо. дар баъзе ҷоҳо ҳастанд танги раи асосии шаҳри хорух ба нақлиёт бисёр монеаи зиёд оварда истодааст. дар баъзе ҷоҳо ки ҳамон қубурҳое ки солҳои 50-ум 60-ум васл карда аз истифода ҳамашон хароб шудагӣ, мардум худашон қатъи мо ҳамкорӣ дорад, худашон дар барқароркунӣ дар васлакунии қубурҳо ёрдам расонда истодааст ва кормандони бозрасии автомобилӣ ҳамарӯза аз мо аз соати то соатҳои 6 сари 5 сари кор карда истодаем. кормандони бозрасии давлатӣ ҳамроҳи мо ҳастанд. кӯшиш кардеста ки корро ба охир расонем. асфалтпӯш ки ба зиммаи мо ҳам гузошта шудааст, мо ина дар вақташ барқарор мекунем. зимни аз нав барқароркунии қубурҳо, хатти обу ташноб ва кандани роҳи асосии автомобилгарди маркази шаҳр дар шафати роҳ сангҳои калон ва хок пур шуда барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт монеа эҷод менамояд. таи як чанд рӯз шуда истодааст ки мо дар ин ҷо кор карда истем. мо қубурҳои навро аз нав шинонда истем ва дар масофаи канализатсия мо 585 метр буда мо корҳои мо рафта истодаанд ва мо дар баъзе ҷоҳо мо ба мушкилоти зиёд дучор шудем. масалан сангҳо баромадан, сангҳои калон баромадан, баъзе ҷоҳо қубурҳои обгузар, қубурҳои буданд ки кабелҳои связ ино будан, монеаҳои зиёд дучор шудем ва онҳоро аз нав барқарор кардем. вақт бисёр гирифтанд. ба амин роҳе ки мо канда будем бинро дар вақти муайян аз нав барқарор мекунем. бояд зикр намуд ки дар баъзе кӯчаҳои хиёбони марказӣ бинобар канда шудани роҳҳо ва танг гардидани роҳи автомобилгард тамбашавии воситаҳои нақлиёт ба вуҷуд меорад ки ин боиси нигаронӣ мебошад. мушкиле ки дида истода дар шаҳри хорух ду ширкати яке барои гузарондани канализатсия дар шаҳри хорух ва дигар гузарондани қубур кор рафта истодааст. ин корҳо камтар ба ронандагон ва монеъ эҷод мекунанд. мо кормандони раёсати хадамоти давлатӣ назорат аз азин дар соҳаи нақлиёт дар ҳамкорӣ бо бозрасии давлатии автомобилӣ кӯшиш мекунем ки монеаҳоро бартараф намоем ва ҳаракати нақлиётро ба танзим дарорем ки тамбашавӣ ба вуҷуд меояд.
غیر از این جویبارهای کنار راه شکسته در بعضی موضعها داخل آن با سنگ و خاک پر کرده شده آب به کنار راه پیاده‌گردان می‌براید و برای گذشتن از راه پیاده‌گردان حالت‌های ناگوار را به بار آورده است. باید قید نمود که از حساب خاک در کنار همشفت راه جمع شده چنگ و غبار خسته به سلامتی شهروندان ضرر رسانیده سیمای شهر را کاسته می‌گرداند. ما شهروندان خروغ دیده ایستادیم که در مرکز شهر خروغ قبرهای آبی به اسفالت می‌گذارانند و این با همه عیان است که برای بهبودی ساکنان میباشد و باز بسیار مانع‌ها را هم ایجاد میکند. برای تنگشوی حرکت نقلیات چند غبار در آسمان میشود و به سلامتی ساکنان ضرر است. ستاد بین اداروی مقامات حفظ حقوق و تامین امنیت در ولایت مختار کوهستان بدخشان مسئولین جمعیت‌های مربوطه را وادار می‌سازد واسطه‌های نقلیات تازگی شهر و سلامتی شهروندان دقت ضروری روانه سازند.